Вот и наши друзья работают здесь с великом. Кто-то с великом, кто-то пешком. Вот. Он как бы на автобусе сейчас, А да? теперь на велосипеде поеду. Ты что, на закат. велике сейчас? А у меня и велик еще. О, поздравляю. Новый велик, что Да ли? не, это так, знакомого. Ну, он тоже давно работает, мы знакомы как бы с ним. Ну, можете, братья, давайте, звоните и подрабатывайте, да? Нормально же, да? Вообще пойдет. И с великом гулять, и еще подрабатывать. Плюс, да, всегда. Да, конечно. Телевером коллабе работа. Да. Плюс. Они, Работайте. надеюсь, за рекламу будет они платить. Скажи, что платили меня за рекламу. За рекламу Деливера. Да, платите, еще и мне платите. Это будет вообще хорошо. Я такую рекламу тоже сделал у себя на Москва, канале. привет от города Екатеринбурга. Надеюсь, вы нас увидите, да? Обязательно. Смотрите, смотрите канал. Вот еще курьер у нас Деливери. Везде Деливери. Яндекса вообще не видно. Сейчас Деливер в первом месте. Заказывайте в Деливером Клабе. Ассаламу алейкум, дорогие братья, дорогие друзья. У нас требуется на работу курьер пешком. Братья, можете на велике, можете на самокате, как вы хотите. Автокурьер пока не требуется. Как будет как бы вакансия, мы вам сообщим, иншаллах. Дорогие братья, будет под комментария, под описание номер нашего супервайзера. Мурад его зовут. Очень хороший человек, он принимает в городе Екатеринбурге на работу пешком курьеров. Дорогие братья, не забудем, в городе Екатеринбурге где-то 10 или 15 человек. Дорогие братья, таджики, узбеки, позвоните и работайте. Дальше посмотрим, как я вот работаю, подрабатываю. Можете подрабатывать в выходные, как вам удобно. Смену вы сами будете выбирать. Дальше будем смотреть ролик. Салому алейкум, дӯстони азиз. Ана мо рӯзаи якшанбе чӣ кор мекунем? Рӯзаи якшанбе ҳам гулять по городу, ҳам бо кам-кам даромад. Як соати корӣ 80 рубле, плюс заказ 60 рубле. Дӯстони азиз, ман ҳозир худоқат заказ додагӣ тарафи Ботанический район. Вай ба номи Восточный шаурма ба заказ. Восточный шаурма, ин шаурми тоҷикӣ худмон, иншоалло. Сумка ма пурсед, то ки куҷо ба сумка дар қафои багаж задагӣ. Сумка задагӣ амихе тачка мебарава. Мақсад дар велики калон ба мақсад маҷбурам ки дар кифтам гирам вая. Сумка вазбин деа, унҷа занем беҳтар. Короче, рафтасем. Ҳозир, дӯстони азиз, бо пешаш кати съёмка мекунам. Як шаҳрое нишон тиҳам шумода. Мана, дӯстони азиз, ҳам мо бекор намешинем, де мақсад. Рӯзаи выходной ам, рӯзи якшанбе тасмим гирифтем, камтар подработка кор кунем. Ана, дӯстони азиз, окей, тарафи Ботаника ба шаҳри Екатеринбург. Инҷо Дирижабл. Ҳозир рафтосем Восточный шаурма. Ин тачки ман, дӯстони азиз, бо тачкаи ман нахандед то. Ки як тачки калон дорам, ман ба майдекак маъқул, барои чӣ маъқул? Багаж дорад. Ҳозир ман багажаша нишон метиҳам, сумка чӣ хел чиз карагида. Ин удобно, мақсад сумка задагӣ амихе тачка мебарава. Мақсад дар велики калон ба мақсад маҷбурам ки дар кифтам гирам вая. Рафтем дальше. Ман, дӯстони азиз, бо бедастиам, бедастам ҳай мегум. Акин барои ханда я прикол шояд гуфта гуфтам ин гапа. Хамана на самом деле бедаст ҳай гуфтасам. Небинам, ин ра метиҳад, наметиҳад. Маълим ки ра наметиҳад. Ха, дӯстони азиз, ҳозир бояд пеши вай равам, пеши кафе, боз съёмка мекунам. Ана, дӯстони азиз, дирижабл. Карантин ба маълум не, аммо берун ба гулять карос. Ин пешава кунем, чӣ бало? Инҷо чӣ гӯем? Бозори Панҷшанбе гӯем ё Корвон гӯем? Ҳама тоҷикҳо савдо доранд. Хеле хушрӯянд. Бозори Корвон ё Панҷшанбе ё маркази савдо Айнӣ. Инҷаам бо маркази савдо. Салому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз якшанбе, подработка биромадем. Деливери Клаба, Яндекс омад. Ана ин великои мо, великои куреро.